ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. видеои ман сар мешавад саҳари рӯз. пешаи мактаби кӯдакҳо камтар шимбиринҷ гуфтам тайёр кунам, бихӯранд гармакак, баъд мактаб раванд. ман намехе биринҷи аввал дар об ҷӯшондам, биринҷ камтар пухт, ба ширша дохтам, камтар намак, шакарам дохтам барои кӯдакҳо ширин шавад. اینجا شیمبرینجی مورم تیار شد. دکورا سگی که مکتب بودیم بیرون برآمدیم. برفای کلون خشرو کمتر بناور گرفتم. سمیه را یک دور از دفتر گرفتم. این روز مکتب بودیمش. این هفته فصل چه کانیکولی بهاری دارم. ولی دیگه تو شد من بیاریمش دوست بخور بیشتر بودیستمش اینه برف میگویم چقدر برف خوشو هوا گرمه و برف دیسه کلون انا اینجا دم کمتر مرغ تیار کردیستم برای بیگه های приправаш میریزم دو پچکه کمتر پیازم майда мекунам, манироватш мекунам, мемонам даҳанша бор карда 1-2 соат месад то ин манироват шидана кӯдакҳоро рафта садику мактаб гирифта биёрам. баъд дар духовка пеш мекунам. сразу ки пешш кунӣ қа маззаш намемона, камтар биста манироват шида бо маззаш хушрӯ мебиёяд. ин хӯроки бегаи морам тайёр шидак. бисёр бамазза омадаги маззашам сочни итадри пакет кини ои ҳамун баромадаги сочниш дар пакет места. агар листовай кини листа ҳамун меҷӯша қоқ мешава мечаспа. пакета хушрӯки овш дар ҳамун дарунаш қати ҳамун марғ пухта тайёр мешава. اینجا من احمد جونای مساج برآوردم بعد обедай
масаж кардам, хела бифара шид, ховуш буда калес када. ҳозир ростаки ман мактаб мерам, духтарам бачамай мактаб мегирам, ба хона мерам як бора омада. мо барои аҳмадҷон мисали памперс мегирем постоянно, размери 3 калонтарак шаю дадаш размер 3 гирифта оварда. Агар нета мо размери 2 истифода мебурдам. Пеш харида овардаи ана инҷа санта ва аҳмадҷона шир гирифтему, каша офисианта баченам малакай 5 моҳа шир. Шири нам дига постоянно шир метемаш. Так, 4 моҳа гиш кашатия сар кардаман. Ай ҳами широ, ай ҳами кашаохи вай кардем. Аввал биринҷи, каду бодай ҳар намуд ҳами овардем, кӯдака додем ки аллергия ки намебурора, хушруки мехӯра. Бисёртар ҳами гречка кӯдаки мана форид маъқул шид. ҳозир гречка кашаи фуктаяняня вай метем. Гречка гишади бесия. Салфетка. Баъд духтаро як рӯз дар ҳами гап дар бораи мӯи сар шид. Дар канали Таҷ влог буд. Як рӯз эфирда гап дар бораи мӯи сар шид. Ман духтарма бисёр небигем, постоянно хай ба ҳами клер мешон сарша, мӯи сараш то зӯноша. Анаи клер ки қат истифода ки мебарам, перхл намекунам, мӯи сараш намереза. хушрӯ мӯи сараш сахти ғавсай. Баъзе вақт ки мешава пантин ягон намуд дига шампун қат истифода ки барам, мӯи сараш сраза дар рехтан сар мекуна, дақ мешава, безебшавида сар мезана. Бо ай ҳами клер гирифта истифода мебарам, бо мӯ ҷошда мебиёя. Бисёр вая маъқул шидами шампун. мӯи сари духтари манда тоғри омадагия. мӯи сарша хушрӯ мекунад, ҳам дарозишда, ҳам нарехтаншда, ҳам ғавсишда, ҳамашда нағзай. Хеле рӯза хариди мо ҳамехели пакетка, капусту, орд гирифтем. ҳозир ман аи капуст камтар голубси тайёр мекунам. Бароса капусти калон гирифтам.